Я мегум я фабрикаи парванда парвандапарварӣ. Ҳам хеле чӣ дад қариб. Мегам пули зур меварда. Вай нақл мекунад ку. Раис қати занаш мегӯянд ку раисара буридеми. Вай зани раиса мегӯяд исми фабрика қат мебаранд шушу сифат меравад. Реҷа мукима. Тамом шуд. Не, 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 аста. Бас микшир мекун дар кавзи камтаре. Ва медирора мега ки инеҷа мега не мукима мега не хруза Душанбе мега. 10:30 и коротко о главных событиях. Ва мега ки инҷо ҳар шом мега ин хурӯз ҳамин бори чӣ мекунанда, короче, любовь мекунанд, ҳамин вай мекунада. Мега дар шом ну бор. Ин мега рози рост ҳам хирал мега ҳамин гапа дар раис гавзам мега. Фаҳмидӣ? Ки инам хеле ба мега хеле безеб меша мега охи меанда мега чӣ мега не мега рав гавзам мега. Ва ин бо мерав хай раис гав мезанам мега ки раис ҳам хеле зантон ҳам хеле гуфтум гуфт ана рав гу ки инам хеле буда гу короче мана мардак хеле меша дар шав нӯ бор метониста. Ба? Ва мега ки и чӣ действительно мега ҳам хеле ҳам хурӯз ҳам хеле нӯ бор мега мега бас слушай мега одну и ту же курицу девять раз мега мега чё он дур дурак, что ли, мега там же много их. Иди, мега, передай это вещь. Шукр мо нафаҳмем русӣ буд. Ман шукр нафаҳмидам. Нафаҳмем. Ӯ ҷои беадабиша ба русӣ гуфт ки ту нафаҳмидӣ. Беадабиам набуд охи ӯ мега ки ҳамин Бачаи нағз. Яъне хурӯз зур буда мега бай мега хеле рав шуя шавҳари мара ки хурӯз ҳам хеле бақувват буда мега нӯ бор мерафта тамошо шавда.